барои рӯзи аввал чӣ теъдод довталабон ба отоқҳои имтиҳонӣ ворид шуданд? мувофиқи шумораи довталабоне ки дар кластери якум аз қайд гузашта буданд зиёда аз 9000 буд. имрӯз зиёда аз 90% онҳо ба имтиҳон ҳозир шуданд ва имрӯз то нисфи рӯзӣ барои мо муайян мегардад ки аз шумораи умумии довталабоне ки аз қайд гузашта буданд чанд нафари онҳо ба имтиҳон ҳозир гардиданд. ва имрӯз довталабони кластери якум имтиҳони компоненти А-ро месупоранд ва аз фардо сар карда довталабони кластери дуюм, кластери сеюм, кластери чорум ва кластери панҷум то рӯзи панҷум имтиҳони компоненти А-ро месупоранд. хуб ҷаноби Раҳмонов, шумо гуфта метавонед ки имрӯз марказ тавонистааст дар тамоми минтақаҳои кишвар марказҳои имтиҳониро таъсис диҳад. албатта дар 11 шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ 39 то маркази имтиҳониро имрӯз мо таъсис додем ки қариб дар аксарияти марказҳои имтиҳонӣ камераҳои назоратӣ насб шудааст ва марказҳои имтиҳонии мо барои гузарондани имтиҳонҳо пурра ҷавобгоҳ аст ва имрӯз ман бо боварии комил гуфта метавонам ки аксарияти довталабони аз қайд гузаштаро мо қабул карда метавонем, имтиҳонҳоро шаффоф ташкил мекунем ва дар толорҳои фарҳангии ҳамаи марказҳои имтиҳонӣ экранҳо гузошта шудааст ки волидайн метавонанд аз рафти имтиҳонсупории фарзандони худ бархурдор бошанд. хуб устод, сару садоҳое ҳам ҳаст ки гӯё ин шеваи дохилшавӣ ба макотиби олӣ ки барои аввалин бор аст тоҷикӣ шудааст ва баъзе овозаҳое ҳам ҳаст ки гӯё волидони довталабон пешопеш масалан бо тағобозиву намедонам бо кадом роҳи долия ҳам супориданд. Шумо чӣ мегӯед? Дар рӯзи имтиҳон китобчаҳои тестие ки дар раванди имтиҳон довталаб аз рӯи он ҷавобҳоро мегардонад ба дасти довталаб дода мешавад ва довталаб дар рӯзи имтиҳон вақте ки ба хона меравад дар рӯзи имтиҳон бегоҳ мо калидҳои ҷавобҳои дурусти саволҳоро дар сомонаи марказ мегузорем. Дар рӯзи имтиҳон аллакай довталаб медонад ки аз саволҳои мавҷуд буда ба чанде онҳо ҷавоби дуруст гардондааст ва чанд холро соҳиб гардидааст. устод, масалан он наворҳое ки камераҳои назоратӣ насб мекунанд далел шуда метавонанд шумо онҳоро масалан дар архив мегузоред, чӣ хел мекунед? Дар ҳолати даъво кардани довталаб ё волидайни ӯ шумо пешниҳод мекунед? албатта дар ҳамаи марказҳои имтиҳоние ки камераҳои назоратӣ насб шудааст намояндаҳои маркази миллии тестӣ бо дискҳои беруна, яъне ки дискҳои махсус наворҳои ҳамарӯзаи баргузории имтиҳонҳоро сабт менамоянд ва инчунин раванди коркарди натиҷаи имтиҳонҳо низ дар марказ таҳти назорати видеоӣ мавҷуд аст ки агар дар сурате ки баҳсҳо ба миён биёяд ё агар довталаб аризаи шикоятӣ пешниҳод намояд, дар асоси анамон наворҳои видеоӣ мо онҳоро дар ҳузури комиссияи апеллятсионӣ ба волидайн намоиш медиҳем ва муайян менамоем ки гунаҳгор аст. ташаккур аз Муҳаммадалӣ Раҳмонов, муовини раҳбари маркази миллии тестии назди президенти Тоҷикистон.